Скажи, бачаҳои тоҷик, Батаёчи уҷик, бачаҳои тоҷик, батая... Что? бачаҳои Бачаҳои тоҷик, тоҷик, ҳама салом. ҳама салом. Мо немиҷа залдаем, Мо неминҷале, машқ кестем, машкечи, машқ какаде будкем. машке каҷе бусти. Ина озаку хона мерем, Ина хосин ханду ванаме, дам мегирем, дамингне, гӯш мезанем, гӯши менане, авқот мехӯрем, авқот мехӯрем, ҳавкот мене, рақс мекунем, баъд ғаскис мена, шуна медронем, хина менани, баъд хоо мерем, бахо мене, баъд ҳага дарс мехезем, ба каза без дарс мени, дарс берем, дарс мени, маълимора мали мора, куша медронем, куша медронем, гӯша предоли, мехӯрем, медронем, издали мердоли, мердоли. Фернандо, наш брат Фернандо, да? Да. Бобгу? Да.